бисёртар аз офатҳои табиӣ аз заминларза метарсам ба сабаби он ки мақсад обхезӣ дар як лаҳза метавонад аму як ҷоро ғарқи об кунад. Мақсад ане ки заминларза дар як лаҳза метавонад ҳамаро ба хок яксон кунад. Шояд аз сел, чунки ҳама ҷоро харобазод ташкил медиҳад. Чандин хонаҳои инсонҳоро ане ки шушта бурда буд. Ба ҳамин хотир офати табиӣ ҳама вақт зарари худро мерасонад. ман чун ҳама аҳолӣ аз офатҳои табиӣ аз ҳамаш метарсам, чунки онҳо ногаҳон ҳастанд. ногаҳон мардум интизораш намешавад. агар интизор мешуд омодагӣ мегирифт. афсус ки ногаҳон аст, аз ҳамаш метарсам. ман бисёртар аз тарма метарсам, барои ки ман бисёр вақт Москва мерам, оҷо да тарма бисёр мешавад, шамолҳои сахт мешавад, ҳамин бисёр сахт метарсам. аз ягон ташна метарсам. Барои чӣ? чунки ҳамаш дар дасти худованд аст. он чи ки дар тақдир бошад мебинем. аз ягон тарс надорам, лекин мо масалан кумитаи ҳолатҳои фавқулода дорем. масалан пеш аз ин мудофиаи гражданӣ буду, дигар чизо буданд ки мо бояд омода бошем ба ҳар ҳол. ба ягон обхезӣ, ба заминларза, аллакай сохтмоное ки мекунанд ҳамаша ба назар мегиранд ки то чанд бал тобовар асту биноҳо ва дар даврои советӣ назди соҳилҳоро мустаҳкам мекарданд. ман аз заминларза метарсам, барое ки дар таги санг намонем. аз офати табиӣ ами обхезӣ инсон зиёдтар ба кадом хотир метарсанд ки дарҳол ба ҳар як инсон шаҳрвандон кӯмаки аввалини худро расонида наметавонанд. аз ҳамин сабаб метавонанд ки ғарқ шуда яъне ба ҳалокат расанд ва фикр мекунам ки ин офати обхезии табиӣ ин дар ҷои аввал қарор мегирад барои ҳар як инсон. Боюсь я очень сильно землетрясений, если честно, потому что в нашем городе, вот, например, в прошлом году было несколько землетрясений, и это очень страшно.